ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед дар канали нави мо Арзон Таҷикира. фақат подписатсия кунед, подписчикҳо зиёд шаванд. фақат хонаҳои фурӯшии арзон дар ҳамин канал пешкаштон мегардам. дӯстони азиз, шербачаҳо анак ки подписатсия кардагӣ бошед, мегузарем ба якумин хонаи фурӯшӣ. мо якто хонаи арзонак аз тарафи подписчикҳо равон кардем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки Калхозобод, деҳаи Янги Турмуш, кӯчаи Асп Чапараш мегавад. хона дӯстон, то охир тамошо кунед. 4 дар хонаи 8 сотиқ замин, хона бо лои бардоштагӣ, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. наршои документаш ҳамаш 100%, нарша 70 000 сомон мега, ба курси милла 600 000 рубл мешавад. марҳамат, касоне ки хонахар бошед, дӯстони азиз, дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Калхозобод, нархаш 70 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. дар номерҳои 19 12 занг бизанед, маълумот пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, қишлоқи Балдургонаш мегӯянд. 4 дар хонаи 10 сотиқ заминай. хонаи фурӯшӣ дар тарафи Ҳазрати Мавлоно, қишлоқи Балдургон, аз тарафи 9 километр рафта, 9 километр рафта мешавад ва аз тарафи Ленинский район, повороти Ленинград. нархи хонаро дӯстони азиз 195 000 сомон мега. хона бо семиблок бардоштани ба курси имрӯза 1 миллион 670 000 рубл мешавад. марҳамат, дар номер 71 31 занг мизанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшии навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Хати Роҳ қарор дорад. дорои 6 дар хона деэтажа мебошад. 3 сотиқ замини ҳавлигӣ буда, документош 100%. ягон хона дар шаҳри Душанбе бошад, 50 квадрат бошад, мешавад. адиш мекунем, арзон мекунем. документош 100%, шаҳри Кӯлоб, 3 сотиқ замин, 6 дар хона бардро. нархи хонаро дӯстони азиз 170 000 сомон мега, ба курси имрӯза 1 миллион 455 000 рубл мега. марҳамат кунед, дар номерҳои 57 18 номерҳои ватсап ҳам дорад. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълон ба хурду калон, касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан дошта бошед, ватсапи барои реклама кардан мошин, хона, замин, квартира, трактор кам аст, марҳамат равон кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед, зангозаша дар блоги бинед. иншоалло ки мо чӣ хеле ки видео кунем, ҳама рӯза хонаҳои арзонака пешкаштон мекунем ва ба шумо сабшин мерод. мо мисол ки медонем, дастгирӣ мекунед. мегузарем ба хонаи навбатии дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ҳаёти Навш мегӯянд, деҳаи 8 март. 3 дар хонаи 14 сотиқ замина. нархи хона бардро 210 000 сомонӣ мега. ноҳияи Ёвон, 8 март, Эшонобод, 3 дару хона, ошхона, анҷомхона, оғелхона, ванна дар даруни хона ҳастад. дӯстони азиз, хона ремонтҳои замонавияи ноҳияи Ёвон, 14 сотиқ замин, 3 дар хона. нархи хонаро 210 000 сомонӣ, ба курси имрӯза 1 миллион 797 000 рубл мега. дар номерҳои 89 89 дӯстон, марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 5 дар хонаи 15 сотиқ заминаи хонаат қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, маҳаллаи Совхози Айниш мегӯянд. нархи хонаро 250 000 сомон мегӯяд. хона хулоса 5 дар хона 15 сотиқ замин, заминаш калон. дӯстони азиз, дидесен хай дар чӣ ҳолатай, ремонтшам ремонти хубай. ана 250 000 сомонӣ нархи хона ба курси имҷа 2 миллион 140 000 рубл мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз, дар номерҳои 926 50 53 11 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Тоҷикобод хонахар бошанд, марҳамат, боз як хонаи дигар бо ремонтҳои замонавӣ. хонаи фурӯшӣ воқеъ дар роҳи мошингузари Қурғонтепа 5 поён назди части ЭЧС. хона аз 3 ҳуҷра иборат буда, бания дар дарунаш ҳастай, ҳавлӣ 5 сотиқ мебошад. 4 дар хона 5.5 сотиқ замин, ноҳияи Тоҷикобод, деҳаи Мирзо. нархи хонара 335 000 сомонӣ мегӯяд, ба курси имрӯза 2 миллион 868 000 рубл мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат, ҷамоати деҳаи Тоҷикобод, деҳаи Мирзо, занг бизанед дар номеро 5263, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, бисёре аз подписчикҳо дар комментар менависанд ки акаи Насимраҷа, илтимос хонаи арзон бигӣ. марҳамат, барои ғарибачаҳо як хонаи арзон, бовар кунед, бениҳоят арзон, хонаи пастак, даромада зиндаги кам метавонӣ. хонаи фурӯшӣ, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Айнӣ, дар наздикии бозори нав, дар деҳаи Лессоз, дар наздикии Шохурохи Душанбе ва Бохтар қарор дорад. хона 100% ремонт кардагӣ шудааст. аз 2 дар хона ва як калидор иборат аст. нархи хонара 95 000 сомон мегӯяд, ба курси имрӯза дӯстон 813 000 рубл мегӯяд. марҳамат кунед шербачаҳо, хонаи арзон, подписатсияро фаромӯш накунед. иншоалло ки ҳаракат мекунед дар ин канал хонаҳои арзона пешкашро мекунем. хайр, то видеои оянда дар паноҳи Алло бошед. дастгири шумо пешраи мост. худо нигаҳбон.